мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо таҳти унвони Гранд Слам бариси Остона оғоз гардид. Дар рӯзи якуми мусобиқа ҷудокори тоҷик Муҳаммад Солеҳ Қувватов дар вазни 60 килограмм дар даври аввал варзишгари рус Артсиом Колосауро шикаст дод ва рохати даври дуюмро ба даст овард. дар даври дуюм Муҳаммад Солеҳ Қувватов аз ҳарифи узбеки худ Достон Рӯзиев мағлуб шуд ва аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. узви дигари мунтахаби ҷудои Тоҷикистон Меҳрзод Суфиев бошад. Дар даври аввал озод буд. Дар даври дуюм ӯ бо намояндаи кишвари Австралия Ҷошуа Кац ба татамӣ баромад. Меҳрзод Суфиев тавонист Ҷошуа Кацро аз сари роҳаш берун кунад. рақиби Меҳрзод Суфиев дар даври чорякниҳоии Гранд Слам Гамзат Зоирбеков, ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо баромад мекунад, ба ҳисоб мерафт. Меҳрзод ҳам бо як маҳорати олӣ ин ҳарифи худро ноком кард ва иштирокчии даври нимниҳоии Гранд Слам бариси Остона гардид. Меҳрзод Суфиев дар даври нимниҳоии мусобиқот бо варзишгари 26-солаи кишвари мизбон Шамсаддин Мағзан даст ба гиребон шуд. ҳарчанд Шамсаддин таҷрибаи баланд, дастовардҳои зиёд аз мусобиқаҳои байналмилалӣ дорад, вале Меҳрзод Суфиев муқобили ӯ баромади арзанда нишон дод. аз аввал чусту чолокии Меҳрзод эҳсос мешуд, вале кори доварон дар ин сабқат боиси таассуф буд. 3 маротиба имтиёзи ба даст овардаи Меҳрзод Суфиевро доварон доданду боз гирифтанд. билохира дар Golden Score дар як ҳолати бисёр ҳассос варзишгари қазоқ ҷудокори моро бо имтиёзи иппон мағлуб намуд. ҳамакнун Меҳрзод Суфиев муборизаро барои нишони биринҷӣ идома медиҳад. варзишгарони тоҷик дар вазни 66 килограмм Эмомалӣ Нуралӣ ва Обид Ҷебов аз ҳарифони якуми худ дучори бохт шуда, аз гирифтани мақоми ифтихорӣ дар мусобиқаи Гранд Слами Қазоқистон бенасиб монданд.